алайкум бародарои азиз, хуш омадед боз ба канали мошинҳои фурӯшӣ. хуб дӯстои азиз, дар навори имрӯза мо якчанд намудҳои мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар ба шумо чунин намуди мошинҳо лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш насозед. бародаро, шумо мошин, хона ягон чиз дига дошта бошед, мехоҳед реклама кунед ва метавонед дар ватсайп мо муроҷиат кунед. ватсайп мо дар экрани ҳар яки шумо мебошад. дӯстои азиз, навори имрӯзаро иншоаллоҳ ки мо шурӯъ менамоем. хуб дӯстои азиз, мошини якими мо Opel Vectra мебошад. соли барорӣ 6990. мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. бародаро, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар бобоҷони ғафурӣ ҷойгир мебошад. нархеш 17000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 99000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар ҷа соҳиби мошин хайр кардагиам, мошин хубай, занг бизанем, бо ягон чи дига муомила мекунем футагиа. боз мошин навбатӣ ВАЗ 2114 мебошад. соли барорӣ 16005. мотор объёмаш бошад 1.5, сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. дӯстои ма, коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 25000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 146000 рубли русӣ мебошад. бародарои ма, дар ҷа соҳиби мошин ягон маълумоти бештари дига додагӣ нестай, занг бизанед, маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. хуб дӯстои азиз, боз мошин навбатӣ ВАЗ 2110 мебошад. соли барорӣ 6998. мотор объёмаш бошад 1.5, сӯзишвориш танҳо газ мебошад. бародаро, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри ваҳдат ҷойгир мебошад. нархеш 8000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 46000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ма, дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагай, мошин кам-кам дуд мекунад, документош буд чидагай. мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад, савдо мешавад дар назди мошин гуфтагай. хуб дӯстои азиз, боз мошин навбати Opel Astra F мебошад. соли барорӣ 6996. мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. дӯстои ма, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол ҷойгир мебошад дар ноҳияи Қумсангир. нархеш 28000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 164000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ма, дар ҷа соҳиби мошин ягон маълумоти бештари дига барои моро додагӣ нестай. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки меҳмон ҳастем, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунем бародарои ма. хуб дӯстои азиз, мерем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ Priora мебошад. соли барорӣ 16010. мотор объёмаш бошад 1.7, сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. бародаро, коробка передача бошад механика. қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 42000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 246000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагай, 4 пневмаш кор мекуна, 1 сола ҳуҷҷат дора. мақсад маладиёжни кардагай, мошин ягон расход надора, мегам мешини газоватш мекунӣ, тамом гуфтагай. дӯстои ма, боз ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ мо Daewoo Tangel мебошад. соли барорӣ 16007. мотор объёмаш 1.1 бародарои ма, сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передачаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Панҷакен ҷойгир мебошад. нархеш 18000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 105000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагай, ҳамаш 100% мошин мешини ҳайш мекунӣ гуфтагай, ягон задагӣ пусидагӣ надора гуфтагай. бо муомила мекунем ягон чи, агар хайрдори конкретна занг зана гуфтагай. хуб дӯстои азиз, охирон мошини мо Priora мебошад. соли барорӣ 16009.
мотора объемаш бошад 1.7, сӯзишвориш бензини холӣ мебошад дӯстои ман, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ айни ҳол ҷойгир мебошад дар шаҳри Кӯлоб. нархаш 28 000 сомонӣ ба рубли имзоб гардонем 164 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман даиҷа соҳиби мошини қайд каргаи танировка ҳуҷҷат дора, 4 баллони навай ҳамаш 100% ёфтагай. боқимонда дар паноҳи Аллоҳ бошед то навори оянда.